ба шумо доир ба барномаи компютери ПК Граф Энергопаспорт ки барои сохтани шиносномаи энергетикии биноҳо дар рафти лоиҳакашӣ зарур аст маълумот медиҳем. чӣ тавре ки ба мо маълум аст, дар давлатҳои тараққикарда бо мақсади автоматикунонӣ фаъолияти корӣ ки ба сифати кор таъсир мерасонад, барномаҳои махсусгардонидашудаи компютерӣ таҳия ва мавриди амал қарор мегиранд. бартарин ин барномаҳо аз он иборат аст ки хатогиҳое ки ба таъсироти инсон вобастагӣ дорад кам ва муҳлати иҷрои маълумотҳоро то андозае сабуктар мегардонанд. аз моҳи сентябри соли 2013 инҷониб қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарфаҷӯӣ ва самаранокии энергия амал мекунад. инчунин меъёру қоидаҳои шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон гармиҳофизии биноҳо мавриди амал қарор доранд ки тибқи он бояд лоиҳаҳо бо назардошти шиносномаи энергетикӣ пешниҳод гардад. шакли барномаи ПК Граф Энергопаспорт 2016 мутобиқ ба талаботҳои меъёрию техникӣ буда, аз замимаи 28 меъёр қоидаҳои шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон гармиҳофизии биноҳо гирифта шудааст. барномаи компютерии ПК Граф Энергопаспорт 2016 дар шакли диск омода шудааст ва барои лоиҳакашо дар чунин шакл пешниҳод мегардад. бо забони русӣ барнома таҳия гардидааст ва мутахассисони мо кӯшиш карда истодаанд ки дар наздиктарин моҳлат бо забони давлатӣ омода созанд. инак шуморо бо тарзи кори барнома, воридсозии маълумот ба барнома ошно месозем. сараввал дар барнома мо маълумотҳои лозимиро ворид менамоем. баъди ин мо ба дигар банд мегзарем. дар ин ҷо бошад мо аз ҳама муҳим ин намуди бино, масалан мо дар ин ҳисоб гирифтагием бинои истиқоматӣ аст, интихоб кардагием бинои истиқоматиро. инҷо баъди бинои истиқоматӣ мо инҷа интихоб мекунем шаҳр, масалан кадом шаҳр бошад барои ҳисоб. гуфтам ба маврид аст ки барнома барои тамоми ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст, яъне тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар меъёру қоидаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, яъне маълумотҳо дар бораи ин шаҳру ноҳияҳо ҳаст, мо инора дар барнома ворид кардаем. масалан мо инҷа шаҳри Душанберо интихоб мекунем, дар ҳақиқат мебинем ки ҳама маълумотҳо барои шаҳри Душанбе дар ҳамин мо пайдо мешаванд. сеюм коре ки мо иҷро мекунем дар барнома ин ворид кардани масоҳатҳо мебошад. масоҳати манзил барои бинои истиқоматӣ, масоҳати хонаҳои хоб ва масоҳати ошпазхонаҳоро мо ба ҳисоб мегирем. дар охир ҳаҷми умумии бинора мо ба назар. баъди ин кори чоруми мо инҷа иҷро мекардагимон намуди девор. масалан шаҳри Душанбе минтақаи хушк аст, бинобар ин масолеҳо интихоб карда мешаванд. мо аз якум қабати девор аз дохил мо интихоб кардагим. масалан дар инҷо ин маҳлули оҳаку қумӣ. баъди маҳлули оҳаку қумӣ мо чиниши хишт. баъди чиниши хишт мо интихоб кардем қабати гармимуҳофиз. баъди қабати гармимуҳофиз мо интихоб кардаги ҳастем ин маҳлули цементу қумӣ. цементу қумӣ ба чӣ хотир ки таъсироти беруна, масалан боришоту дигар чизо таъсир мерасонанд ба бинои мо, дарозумрии бинои моро ҳимоя мекунад. тамоми муқовиматҳо автоматӣ ҳисоб карда мешаванд дар барнома. инҷа мо ҳисоб кардагим, масалан барои шаҳри Душанбе мо ҳисоб кардаги ҳастем ки ғафсии умумии девор 34 сантиметр, муқовимати ҳисобиш 1.64. баъди ҳисоб кардан мо мегзарем ба намуди тирезаҳо. инҷо маълумотҳое ҳастанд дар бораи конструксияи тиреза. пурра кадом намуди тирезаҳо истеҳсол мешаванд вобаста ба стандартҳои байни давлатӣ. мо дар ҳамин барнома инора ҳамаша гирд овардаги ҳастем. масалан мо интихоб мекунем намуди конструксияи тирезаро. ин барномада мо интихоб кардаги ҳастем. ин тугмачаро пахш мекунем. баъди ин касоне ки масалан мо дар бино витража надорем, витража интихоб накардем. касое ки витраж доранд дар бино метавонанд ки витража интихоб кунанд. ё ин ки фонарҳо дошта бошанд дар биноҳо. масалан фонарҳо бисёртар дар биноҳои ҷамъиятӣ мешаванд. агар ки дошта бошанд метавонанд ки фонарҳоро ҳамихел интихоб намоянд. нурпошии офтоб мо дар фонар ба назар мегирем аз боло. ин албатта вақте ки мо масоҳати фонара инҷа дарҷ мегардонем, менависем,
автоматӣ пайдо мешавад нурпошии офтобӣ. Инҳоро мо ҳамаша барои минтақаҳо ҳисоб карда вобаста ба меъёрҳо навистаем. Баъди ин мо дар бино фақат дарҳои умуман вобаста ба талаботи меъёрӣ дар рафти пур кардани шиносномаи энергетикӣ танҳо дарҳои берунаи бино ба ҳисоб гирифта мешавад. масоҳати дарҳои берунаи бино ба ҳисоб гирифта мешавад. Мо инҷа масалан дарҳое ки доштем мо аз рӯи лоиҳа ҳисоб карда дарҷ гардондагӣ. Баъди ин дар инҷо ин қисматда пайдо мешавад намуди ошёнапӯш ва бомпӯшҳо. Масалан мо дар бино мо бомпӯш ҳисоб кардагӣ ҳастем. тахтасангҳои оҳану бетонӣ як луфт мо ҳисоб кардем. Баъди он мо қабати гармимуҳофиз мондем. баъди қабати гармимуҳофиз боз ҳамун маҳлули бетонӣ. баъд ин мо дорем фарши бино. масалан фаршон масоҳати фарш мешавад. баъд инҷо қабатҳои фарш. масалан мо инҷа қабати хокӣ гирифтем, қабати гармимуҳофиз. баъди қабати гармимуҳофиз мо линолеум интихоб кардем, ҳисоб кардем. дар инам вобаста ба талаботҳои меъёрӣ шарти мо иҷро шуд. баъди аз он мо инҷа ворид кардани коэффициентҳо. ин коэффициентҳо ҳар якша мо барои бино интихоб кардем. баъди ин инҷа мо дорем агар ки хатогӣ бошад ҳамхел протокол пайдо мешавад. дар ҳолате ки мо агар хатогӣ дошта бошем як бор вориди ҳамин мешавем. дар ин ҷо мо мебинем ки мо аллакай дар кори мо хатогӣ вуҷуд надорад. акун чизе аз ҳама муҳимтарин дар барномаи мо чи ки мақсади мо ҳамин умуман шиносномаи энергетикии биноҳо муайян кардани синфи энергиясамаранокии биноҳо аст. баъди ҳисобҳо мо метавонем аз барнома мо барои чоп кардан ҳамина равона созем ба шакли электронӣ Microsoft Word. инҷа мо дорем ҳисоб пурра ё ки ҳисоби кӯтоҳ. масалан мо метавонем ки шакли кӯтоҳи ҳисоба пешниҳод намоем. кушода мешавад дар Word. мо масалан ин шакли кӯтоҳ кушода шуд. агар шакли пурраша мо хоҳем, дар шакли пурра яъне пурра кушода мешавад барнома. тарзи чихел банду басту тамоми корҳое ки мо ба анҷом расондагем дар шакли Word пайдо мешавад. инчунин дар барнома қисмати ёрирасон аст. аз инҷа мо адабиётҳое ки мо дар ҳамин барнома истифода бурдаем дастрас намоем. масалан меъёр қоидаҳои сохтмонии ҷумҳурияти Тоҷикистон, гармимуҳофизи биноҳо ё ин ки баъзе ибораҳое ки дар барнома дарҷ гардида ҳастанд. умуман тамоми маводҳои заруриро аз ҳамин қисми барнома дастрас намоем. барномаи мо аллакай мавриди амал қарор дорад. бинандагони азиз, ҳамин тариқ барномаи махсуси компютери ПК Graph Energopassport барои осон намудани кори лоиҳакашон ки як қисми лоиҳа шиносномаи энергетикии биноҳо мебошад, равона карда шудааст ва аз он лоиҳакашон метавонанд дар фаъолияти корияшон самаранок истифода намоянд.